студия Санчар Медиа тақдим мекунад. мехоҳед хонаву манзил ва коргоҳи шумо бо қолинҳои хушсифат зебову пуртароват бошад. мехоҳед қолини хушсифатро бо нархҳои арзон бе шахси дуюми миёнрав аз комбинати асосӣ дастрас намоед. пас ба шумо мағозаи фурӯши қолинҳои қайроқумро тавсия медиҳем. тамоми намудҳои гуногуни қолинҳои хушсифату замонавӣ бо андозаҳои гуногун зеби хонаву манзил, коргоҳ, долону зинаҳо мувофиқи табъу дилхоҳи шумо пешниҳод менамояд. ҳамчунин ҳама намуди хизматрасониҳо мувофиқгардонӣ, буридану духтан ва дастрас намудан ба манзилҳои шумо ройгон аст. суроғаи мо шаҳри Кунибодом, рӯбарӯи майдони Исмоили Сомонӣ, паҳлӯи мағозаи Аҳадҷон. телефон барои тамос 98 702 57 77 92 898 70 00. қолинҳои қайроқум таровати манзили шумо.